ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун мамлакати пешоҳанг ва ташаббускор шинохта шудааст. зеро ташаббусҳои ҷаҳонии Тоҷикистон аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазироӣ ва амалӣ карда мешаванд. пешниҳоди навбатии ҷаҳонии Тоҷикистони соҳибистиқлол дар иртибот ба эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби қишрҳои гуногуни ҷомеаи кишвар ҳамовозӣ гарм пайдо намуда дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба ин муносибат фестивалҳо, ҳамоишҳо, чорабиниҳои гуногуни варзишӣ ва солимгардонӣ баргузор карда мешавад. ин майдон давоми 5 рӯз мусобиқаи байналмилалии ҷоми истиқлолро майдондорӣ хоҳад кард ва албатта аз 4 кишвар Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон аз 8 дастае ки ин ҷо иштирок мекунанд, ҳунару малакаи худро ба таври арзанда нишон хоҳанд дод ва албатта ин мусобиқа то наврасони 12-соларо дар бар мегирад ва мо ҳам пайгири ин мусобиқа хоҳем шуд ва барои шумо дар ин барнома гуфта мегузарем. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол бори аввал мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми истиқлол дар арафаи ҳафтаи ҷаҳонии футбол ки ҳамасола дар сартосари ҷумҳурии Тоҷикистон таҷлил карда мешавад баргузор гардид. ин иқдоми муҳиму шоиста бо ташаббуси бошгоҳи футболии истиқлоли шаҳри Душанбе роҳандозӣ шуда, ҳадафи асосии он рушди футболи наврасон, таҳкими дӯстӣ байни кишварҳо ва ҷалби бештари кӯдакон ба варзиш мебошад. дар мусобиқа 8 даста Бунёдкор, Қайрат, Мурас Юнайтед, Истиқлол, Бохтар Сити, Ювентус, Динамо ва Остона ширкат варзида ҳунару маҳорати худро дар майдон ба намоиш гузоштанд. ҳузури чунин дастаҳои пурқувват ба мусобиқа шаҳомати бештар бахшида, сатҳи рақобатҳоро боз ҳам ҷолибтар намуд. 20 май маросими расмии ифтитоҳи мусобиқа баргузор гардид. дар он роҳбарияти бошгоҳи футболии Истиқлол, намояндагони Федератсияи футболии Тоҷикистон, ҳайати дастаҳои иштирокчӣ, мураббиён, собиқадорони соҳа ва шумораи зиёди мухлисон иштирок намуданд. маросим дар фазои идона доир гардида бо барномаи фарҳангӣ ва муаррифии дастаҳо ҳусни дигар касб кард. зимни суханронии масъулон таъкид намуданд ки чунин мусобиқаҳо барои рушди футболи кӯдакону наврасон аҳамияти махсус дошта ба таҳкими робитаҳои дӯстӣ миёни кишварҳои минтақа мусоидат мекунад. ҳамчунин қайд гардид ки футбол имрӯз яке аз василаҳои муҳими муттаҳидкунандаи ҷавонон ба шумор рафта метавонад нақши муҳимро дар тарғиби тарзи ҳаёти солим бозад. В первую очередь хочу выразить огромную благодарность организаторам прекрасного турнира «Истиқлол Кап». Конечно, все команды хороши, но мы думаем, что мы заберем этот турнир, тем более первый раз проводится. Всем командам удачи и спасибо организаторам еще раз за такой теплый прием. Это наш первый визит, очень теплый прием был организован со стороны организаторов, очень приятно было, город очень красивый, здесь впервые, наша команда впервые. Рады здесь оказаться. Ну, здесь сюда приехали мы составом. зимни баромадҳо ҳамчунин таъкид гардид ки аз 25 майи соли 2024 ин ҷониб рӯзи ҷаҳонии футбол дар сартосари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. боиси ифтихор аст ки ин ташаббуси ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид бо қабули қаъдномаи махсус дастгирӣ ёфтааст. ин иқдом бори дигар нишон медиҳад ки Тоҷикистон дар рушди варзиш ва махсусан футбол дар сатҳи байналмилалӣ нақши фаъол дорад.
страны. Руководство Академии. академияи бақуввати Осиёи Миёна ташриф оварданд ва ҳадафи мо он аст ки рафтуомад дар Осиёи Марказӣ бо ҳамсоё бисёртар шавад ва муайян кардани бозингарои беҳтарин ҳам аз мактабҳо ва академияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон кӯдакони лаёқатмандро дарёфт намуда, то ки дар оянда дар тими мунтахаб баромад кунанд ва парчами Тоҷикистони азизро дар арасаи байналмилалӣ бардоранд. аз рӯзҳои аввал маълум буд ки ҳар як даста бо омодагии ҷиддӣ вориди мусобиқа шудааст. Наврасон на танҳо барои ба даст овардани натиҷаҳои хуб, балки барои нишон додани маҳорати инфиродӣ ва бозии dastavии худ талош мекарданд. маҳз ҳамин омил сабаб гардид ки аксари вохӯриҳо дар фазои хеле рақобатпазир ва пуршиддат баргузор шаванд. мусобиқаи мазкур на танҳо майдони рақобат, балки макони дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ барои наврасон гардид. футболбозон дар баробари рақобат бо ҳам шинос шуда таҷриба мубодила мекарданд ва фарҳанги варзишии кишварҳои якдигарро аз наздик меомӯхтанд. ҳамзамон баргузории чунин чорабиниҳо барои кашфи истеъдодҳои нав низ заминаи мусоид фароҳам меорад. бисёр аз иштирокчиёни имрӯза метавонанд дар оянда ба ҳайати дастаҳои миллии худ роҳ ёфта Тоҷикистон ва дигар кишварҳоро дар арсаи байналмилалӣ намояндагӣ кунанд. бешубҳа ҷоми байналмилалии Истиқлол ба яке аз мусобиқаҳои ҷолиби футбол миёни наврасон табдил ёфта метавонад минбаъд ба як анъанаи муҳим дар тақвими футболи минтақа мубаддал гардад. зимни суханронӣ таъкид гардид ки аз 25 майи соли 2024 инҷониб рӯзи ҷаҳонии футбол дар сартосари ҷаҳон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. мо ба тамоми дастаҳо як моҳ пеш даъватнома равон карда будем ки ба ҳамин мусобиқаи мо биёнд. дастаҳо хеле зиёд буданд. аз Тоҷикистон дастаи Академияи Истиқлол, дастаи Бохтар Сити шаҳри Бохтар, Динамо ва ҳамчунин дастаи Академияи Ювентус аст. дастаи меҳмонҳо дастаҳои Астана ва Ғайрати давлати Қазоқистон, Бунёдкори Ӯзбекистон ва яке аз дастаҳои Академияи пешрафти минтақа ва ҷумҳурии Қирғизистон Мурас Юнайтед мебошанд ки дирӯз маросими қуръакашии мусобиқа баргузор шуд ва 8 даста дар 2 гурӯҳ тақсим карда шуданд ва имрӯз бозиҳои даври аввал аст. новобаста аз ҳавои ноустувор боронӣ ки шабонарӯзӣ ҳукмфармо буд, мо шоҳиди бозиҳои гарму рақобатпазир ва пур аз ҳаяҷони наврасон мегардидем. ҳар як рақобат бо шавқу завқи хос ҷараён гирифта мухлисонро бетараф намегузошт. дар рафти вохӯриҳо самимият, эҳтиром ва касбият дар рафтори ҳар яке аз футболбозони наврас ба таври равшан эҳсос мешуд. маҳз тарбияи чунин арзишҳо яке аз ҳадафҳои асосии ташкилкунандагони мусобиқа ба ҳисоб мерафт. тибқи нақша ва реҷаи рӯз нерӯсанҷиҳо дар қисми саҳар баргузор мегардиданд. бозиҳо дар фазои озоду барҳаво дар 2 майдончаи дорои чамани табиӣ ки бо талаботи сатҳи байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошанд сурат гирифтанд. ин шароити хуб ба наврасон имкон медод то маҳорати худро озодона нишон дода ва рақобатҳои ҷолибро манзури мо созанд. дар баробари рақобатҳои шадид масъалаи фароҳам овардани шароити мусоид барои иштирокчиён низ дар мадди аввал қарор дошт.
пас аз анҷоми бозиҳои рӯзона футболбозон барои тановули хӯроки нисфирӯзӣ ҷониби ошхона роҳсипор мешуданд. дар ин ҷо барои ҳама дастаҳо шароити хубу арзанда муҳайё гардида буд, то наврасон тавонанд нерӯи аз даст рафтаи худро барқарор намоянд. ҳавлӣ бар ҳавои академияи футболии Истиқлол аст. Воқеан ҳам шароити арзанда барои ҷавонону наврасон ин ҷо фароҳам гардидааст ва албатта он академияҳое ки аз хориҷи кишвар дар ин мусобиқа аввало иштирок доранд, бисёр баҳои баланд доданд. хобгоҳи бисёр мувофиқи мусоид ба тамоми шароит ҷавобгӯ ва инчунин ошхона бо 3 вақт хӯрокҳои гарм фароҳам гардидааст. дар рафти рақобатҳо миёни футболбозон дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ низ бештар ба назар мерасид. наврасон сарфи назар аз он ки намояндаи кишварҳои академияҳои гуногуни худ буданд, боз ҳам озодона муошират намуда таҷриба ва эҳсосоти худро мубодила мекарданд. ин гуна мусобиқаҳо на танҳо барои рушди маҳорати варзишӣ, балки барои таҳкими дӯстӣ байни наврасон низ нақши муҳим мебозад. ин як таҷрибаи калон мекард, барои он ки ман худ футболбози касбӣ будам ва чунин мусобиқаҳои байналмилалӣ ҷаҳонбинӣ аз ҳама муҳим таҷрибаи футбол зиёд мешавад ва аз ҳамин сабаб бисёри бозигарҳо бозии хуби худро нишон дода ва метавонанд ба академияҳои пурқуввати Осиёи марказӣ рафта ва фаъолияти футболи худро давом диҳанд. давоми 5 рӯз наврасони то 12-сола 4 даври рақобатҳоро пушти сар намуданд. мусаллам аст ки барои чунин синну сол вақти зиёди бозӣ додан чандон мувофиқ нест, зеро ҳар рӯз вориди майдон шудан барои онҳо кори саҳл набуда метавонад аз ҷиҳати ҷисмонӣ таъсири манфӣ расонад. аз ҳамин лиҳоз барои ҳар як қисми вохӯрӣ 25 дақиқа муқаррар гардид. бо вуҷуди ин дастаҳо барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ нерӯи зиёд сарф намуда муборизаҳои ҷолиби хотирмонро ба намоиш гузоштанд. чӣ тавре ки қаблан ишора карда будем, дастаҳо пас аз қуррапартоӣ ба 2 гурӯҳ ҷудо шуданд. дар гурӯҳи А тимҳои Қайрат, Динамо, Бохтар Сити ва Мурас Юнайтед байни ҳам рақобат карданд. дар гурӯҳи Б бошад дастаҳои Остона, Истиқлол, Бунёдкор ва Ювентус барои ба даст овардани роҳхат ба даври баъдӣ мубориза бурданд. аз рӯзҳои аввал маълум буд ки ҳар даста бо омодагӣ ҷиддӣ вориди мусобиқа шудааст. бархе тимҳо бештар ба бозии даставӣ такя мекарданд. қисми дигар бошад бо техника ва суръати баланди бозигаронашон диққатро ҷалб менамуданд. дар баъзе вохӯриҳо тақдири ғолиб танҳо дар дақиқаҳои охир ҳал мешуд ки ин аз рақобати баробар миёни иштирокчиён шаҳодат медод. бозиҳо хеле ҷолиб, хеле пурэҳсос ва хеле пур аз рақобат буд. ба ҳаво, ба борон, ба ҳавои сар нигоҳ накарда кӯдакон беҳад иродаи қавӣ ва бозии хубро нишон доданд ва фикр мекунам ки рӯзи сеюм аз дуюм ҳам хубтар баргузор мегардад. ҳамзамон мухлисон ва волидоне ки барои дастгирии фарзандони худ ба варзишгоҳ омода буданд ба рафти бозиҳо ҳусни дигарро илова мекард. садои кафкӯбӣ ва дастгирии онҳо рӯҳияи наврасонро боло бурда барои идома додани мубориза илҳоми бештар мебахшид. бешубҳа чунин мусобиқаҳо дар рушди футболи наврасон нақши муҳим дошта барои кашфи истеъдодҳои нав заминаи мусоид фароҳам меоранд, зеро маҳз аз ҳамин гуна майдонҳо ситораҳои ояндаи футбол қадамҳои нахустини худро мегузоранд. Сегодня сыграли хорошо, мы и Кайрат. Было много моментов и у нас, и у них. Игра очень хорошая. И спасибо соперникам, и спасибо организаторам этого турнира. Очень хороший турнир, и игра тоже очень хорошая. И мы выиграли 3-0. Ну, это то, что я на поле помогал ребятам. Это каждый центральный игрок должен делать, потому что он на поле дирижер, и это его задача. И спасибо ребятам, то, что они выкладывались на все 100%. И вот поэтому, из-за того, что мы все выкладывались, из-за этого мы выиграли. пас аз анҷоми даври муқаддамотӣ ки пур аз лаҳзаҳои ҷолибу диданӣ буд,
рақобатҳои ҳалкунандаи мусобиқа дар рӯзи охир оғоз гардиданд. ҳар як даста барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ бо тамоми имконият талош мекард ва маҳз ҳамин омил фазои рақобатҳоро боз ҳам шавқовару ҳаяҷонбахш сохта буд. барои ба даст овардани нишони биринҷии мусобиқа дастаҳои Истиқлол ва Динамо, ки дар гурӯҳҳои худ мақомҳои дуюмро соҳиб гардида буданд, ба ҳам омаданд. ин дидор аз дақиқаҳои аввал хеле ҷолиб оғоз ёфта, ҳар ду ҷониб барои ба даст гирифтани ташаббуси бозӣ кӯшиш менамуданд. дар оғози нерӯсанҷии футболбозони Динамо бештар имконияти голзаниро эҷод месохтанд. соҳибони майдон наврасони Истиқлол низ дар чанд маврид метавонистанд ҳисобро боз намоянд, аммо дар зарбаҳои охир дақиқият намерасид. билохира дар дақиқаҳои охири қисми аввал меҳмонон аз як имконияти хуб самаранок истифода карданд. Абу Лоиқӣ аз зарбаи ғайриинтизор аз масофаи дур тӯбро вориди дарвозаи Истиқлол намуда, дастаашро бо ҳисоби 1-0 ба пеш баровард. ин гол ба рақобат ҳаяҷони бештар бахшид ва қисми дуюмро боз ҳам ҷолибтар намуд. нимаи дуюми вохӯрӣ низ бо суръати баланд ҷараён гирифт. наврасони Истиқлол барои баробар кардани ҳисоб бештар ба хатти ҳамла таваҷҷӯҳ мекарданд ва пайваста ба дарвозаи рақиб фишор меоварданд. бо вуҷуди ин дифои муташаккил ва хуби Динамо ва бозӣ бо эътимоди дарвозабон имконият намедод, ки соҳибони майдон ба ҳадафи худ ноил гарданд. дар ҳоле ки Истиқлол тамоми нерӯи худро барои ҳамла сафарбар намуда буд, бозигарони Динамо аз як зидди ҳамла истифодаи босамар бурданд. қосимҷон Раҳматуллозода аз ин фурсати муносиб истифода карда ҳисобро 2-0 намуд. дар дақиқаҳои боқимонда ҳар ду даста имкониятҳои дигар низ доштанд, аммо ҳисоб дигар тағйир наёфт ва бо ҳамин тартиб Динамо соҳиби нишони биринҷии мусобиқа гардид. дар ҷоми Истиқлол бозӣ карда ва дар финал ҷои севимро гирифтем ва ман як гол задам ва як паси головар додам ва ман беҳтарин бозингар шудам ва мо мехоҳем ки боз ҳам дар дигар чемпионатҳо бозӣ карда ва ҷойҳои якум ва дуюмро гирем ва ман мехоҳам ки дар тими миллӣ бозӣ кунам. барои нишонҳои тиллои ҷоми Истиқлол бошад, ду даста аз ҷумҳурии Қазоқистон, Остона ва Қайрат ба майдон баромаданд. финали мусобиқа бо таваҷҷӯҳи зиёди мухлисон баргузор гардид ва боз ҳам фазои махсуси идонаро ба вуҷуд овард. дастаи Қайрат, ки аз оғози мусобиқа яке аз муддаёни асосии қаҳрамонӣ маҳсуб мешуд, бо нерӯи баланд вориди майдон гардид. барои наврасони Остона бошад, ин як имтиҳони ҷиддӣ ба ҳисоб мерафт. бо вуҷуди синни соли хурд, ҳар ду даста бозӣ бо тафаккур ва техникаи баландро нишон дода исбот карданд, ки ояндаи футболи минтақа дар дасти насли наврасу ҷавон қарор дорад. аз дақиқаҳои аввал рақобат баробар ҷараён мегирифт, аммо футболбозони Қайрат бештар ба хатти ҳамла такя мекарданд. ҳамлаҳои пайдарпайи онҳо дар ниҳоят натиҷа дод ва ҳуҷумкори даста Эмирхан Эрланул тавонист аз як имконияти ба амаломада истифода бурда гол ягонаро ба самар расонад. пас аз ин гол бозигарони Остона кӯшиш карданд, ки ҳисобро баробар намоянд ва дар чанд ҳолат ба дарвозабони рақиб хатар эҷод карданд, аммо таҷрибаи бештар ва бозии муназзами футболбозони Қайрат имкон надод, ки ҳисоб тағйир ёбад. ҳамин тавр бо садои уштаки довар дастаи Қайрат ғолиби мусобиқаи байналмилалии ҷоми Истиқлол гардид. И лучшим игроком матча становится вратарь команды Хайрат 30-й номер. В первую очередь всех поздравляю с Международным днем футбола Таджикистана. Насчет организации турнира все на высшем уровне. Я во многих турнирах играл в Ташкенте, в Киргизстане, во многих городах Казахстана, но такой организации впервые я вижу, как ребята выходят, как они играют, все профессионально, как плюс-минус, как Лига чемпионов. В полуфинале играли с местной командой «Динамо Душанбе». Показали очень хороший уровень игры. Вообще очень сильно восхищен уровнем игры таджикского футбола. Хотелось бы, чтобы наши ребята со Средней и Центральной Азии развивались, показывали высочайший уровень в Европе. Соперники очень понравились в полуфинале «Динамо».
игра была такая шаткая. Да, выиграли, но это не была победа легкая. Пацаны старались, играли до конца, до последней минуты, потому что играли дома. В финале играли с Кайратом, это казахстанская Эль-Классико. Мы сюда приехали с ребятами на год младше, но несмотря на это мы бились до последней минуты. Проиграли, к сожалению, 1-0, но турнир нам очень сильно понравился, это будет для нас опыт очень хороший. И куда халаса, если на следующий год позовете на этот турнир, обязательно приедем. Поздравляем, победитель! пас аз анҷоми рақобатҳои финалии фазои варзишгоҳ ба як ҷашни ҳақиқии футбол табдил ёфт. барои иштирокчиён ва меҳмонон фестивали фарҳангиву фароғатии хотирмон ташкил гардид, ки шукӯҳу шаҳомати ин рӯзро боз ҳам бештар намуд. навозиши мусиқӣ, барномаҳои фарҳангӣ ва иштироки фаъолонаи мухлисон ба чорабинӣ ҳусни дигар бахшиданд. дар маросими ҷамъбастӣ дастаҳои беҳтарин бо ҷом, медал ва дипломҳои махсус қадрдонӣ гардиданд. ҳамчунин ба як қатор бозигарон аз ҷумла беҳтарин дарвозабон, ҳимоятгар, ҳамлагар ва бозигари беҳтарини мусобиқа ҷоизаҳои инфиродӣ супорида шуданд. масъулон ва меҳмонони чорабинӣ таъкид намуданд, ки баргузории чунин мусобиқаҳо барои рушди футболи наврасон аҳамияти калон дошта, дар тарбияи истеъдодҳои ҷавон саҳми назаррас мегузоранд. бешубҳа ҷоми байналмилалии Истиқлол ба як аз мусобиқаҳои ҷолиби минтақа табдил ёфта, метавонад дар солҳои оянда боз ҳам васеътару пурнуфузтар баргузор гардад. Хайрат бился до самого конца. Были моменты, когда им было тяжело выиграть. давоми ин рӯзҳое ки мусобиқаи байналмилалии ҷоми Истиқлол дар ин майдон албатта шуда гузашт, воқеан ҳамон шоҳид гардем. наврасони мо қадам ба қадам, сол то сол албатта рушд мекунанд ва футболи мо низ дар ҳоли рушд аст. ва албатта дар солҳои оянда ин наврасон метавонанд ки дар мусобиқаҳои сатҳи ҷавонӣ ва умуман калонсолон баромади шоисаи худро ба роҳ монанд. мо низ дар ин ҷо барномаи худро ба анҷом мерасонем. то барномаҳои навбатӣ пирӯзу муваффақ бошед.